салом дӯстони азиз, мо дар шаҳри Нойбранденбург, Германия қарор дорем. Ман имрӯз дута магазин рафтам, орд наёфтам. Як магазини Алдия. Ҳозир дар омаданиам. Ҳозир мебинем ба амеди куруно бисёр магазино ҳама холӣ шудааст. Тамошо кунем. дӯстои азиз, мо дар магазини Алди ҳастем. тавре мебинед, хлеб неста. ман хлебхарӣ омадам. яъне ки и курунои худозада иҷадам таъсирша расонда Германияда. и ҷои хлеба ҳама холӣ. диден имрӯз акам агарам кулча кунам, кӯдакон бе хлеб мондам. ина дӯстои азиз ҳамаро харидам. яъне хеле хлеб монда, як дона. кӯдакои ман хеле хлеб намехӯранд. ина хлеб неста. диден ҳама полкоҳо холия. ябор бинем. диден нишонтонтим и ҷои хлеба. ягон вақт магазинои Германия хеле набуд. ина иҷа ҷои орда холӣ. диден холӣ. дӯстои азиз, ҷа ҳама холӣ шуда. нигоҳ кунед. диден подписчикои канали ман нигоҳ кунед. магазино ҳама холӣ. орд, руван, ҳама чӣ. диде картошка, пиёз. ягон бор дар магазинои Германия ман айрӯзе омадагим хеле ҳолата надида будам. яъне ки куруно таъсири бад карда. бо мегӯем ки дар Тоҷикистон ҳамаро харидам. ҳамаро гирифтан. нигоҳ кунед. ина дӯстои азиз, прилавкои холиро дидем. ҳама чиро харидан. ҳамаро чизе ки ба зиндагии мо зарура. картошка, пиёзам гирифтам. ами дусета помидор вай монда. ҳамаро бардоштам. дӯстои азиз, иҷа туалетни бумага, салфеткаҳо дидем. нишонтон ҳамаро гирифтам. нест тамоман. ина туалетни бумага буд. ягон чи нест. салфеткаи даст. дӯстои азиз, тавре ки дидед, мо ай магазини Алди биромадем. яъне ки ҷои рафъои хлеб наёфтам. орд, шакар, равған холӣ буд. ин ҳама таъсири куруноай. яъне ки на танҳо дар давлати Тоҷикистон, балки дар давлатҳои Аврупо ҳам ҳамаи орду шакару равғана харидорӣ кардам ба захираи зиёд. барои ҳамин дӯстои азиз, ҳамаи моро худованд ҳифз куна. Тоҷикистони азизамон обод боша. ҳеҷ вақт и дарди безеб уҷада нараса. мо ҳозир карантинем то 20 апрел. фарзандомон то 20 апрел мактаб намераванд. гуфтан дар хона шунан желательно хубтар аст. дӯстои азиз, барои ҳамдигар дуо мекунем. худованд аи балои офати заминӣ ҳамамона панаҳ диҳад. дар амони худо боше.